Элбрузда қарор дорем. Инҷа ки кӯҳай, утюгшон обши якум этаждай. Ами киртама ҳози ман айвай гирифтам, дарини чамаданам. Бинен, чӣ хали буд. Ман рости гап, сабру тоқати ки ин ҷо бести я чирай хали хали кунӣ надорам. Не ки ман ҳами утюги Фаберлика аҳамият намедодам. И ҳам хемошни будай, ки савзакаш бо камтар медодай, пар ина хали кабутакаш мошни бад медодай. Ака, нигоҳ кунен да, ака, ина мира ман ҳеҷ кор накардам. Дар пеши чашми шумо бинеда. Ҳечиш намекунӣ, просто инам хинам ха мекунӣ. Ҳамун кӯдакҳои 6-сола, 7-солатонам агар ҳамин задания битя мекунӣ, ки осторожно, парш месӯзонад аста. Ина инам ха мекунӣ, идеальный, идеальный, бовар кунед, як намуд ҳавор мекуна ку киртаи тинакакай. Вообще ман яда назар намегирифтам. Отпариватель ай Фаберли и барои чӣ зур ай, тамошобино? Барои киртаҳои кӯдакомон, мактабпӯшакшон, буруко, баъзе ҷои сахтиша намешава ку ба утюг утюг када. Результата дидесен да пеши чашми хитон. Вообще, машалло.